салом алейкум ҳамҷоёни азиз, аъзоини гурӯҳи ангур ва боғ 30 майи соли 2024 қарор дорем дар шаҳри Турсунзода дар боғҳои замонавӣ, боғҳое ки ман орзу доштам дар Тоҷикистон бинам. дар ҳақиқат ин боғҳо обод шуда истоданд, боғҳои замонавӣ, боғҳое ки ба тамоми талаботҳои ҷаҳонӣ ҷавобгӯ ҳастанд. ва яна мебинем боғи себи интенсивӣ. боғи себи интенсивӣ дар ҳар як 2 метр 1 метр 80 сантиметр як тешнода шудааст ва ҳатто бастагӣ ҳам ҳаст. ҳаминҷа дар себ ман дидам. ҳаминҷа буд ана себҳо бастагӣ буд. мана ин себ бинед чӣ қадар боз ино ба оби қатрагӣ об дода истодааст. дидеда? беҳтарин ин об додани оби қатрагӣ. ман бо такрор мекунам, оби қатрагӣ вақтатонро сарфа мекунад, пулатонро, меҳнатонро ва нашунаморо 10 мартиба зиёд мекунад. баҳодор инҷа чӣ гуна себҳо аст? себи пинкиледи будааст, фуҷи будааст, гала будааст ва голд. голд барои як 500 дона голд барои аплини, барои гардолудкунӣ. инҷа бо тамоми санъаташ шинондиян. дар мобайн боз гардолудкунанда голд гуфтани себ ҳаст ку ана голд ҳамун зард ми голд дюшес, голден дюшес ман овардагӣ будам имшол аз Туркия. ҳамҷоёрони азиз, мана ин хел боғҳои беҳтаринро аз тарафи ҷавонмардҳои Тоҷикистон ҳам бунёд карда шудааст. якҷаҳон ташаккур мегӯем, ба онҳо умри дароз мехоҳонем, падару модарашон раҳмат мегӯем, гузаштагонашон раҳмат гӯем, аз фарзандашон бинанд хубиро, боғ ба онҳо баракат биёрад. якҷаҳон ташаккур ба ҳамин соҳиби боғ, намедонам соҳибаш ки аст. рости гап, ҳамҷоёрони азиз, боғҳо обод кунед, муроҷиат кунед ба мо. ман аз хориҷи кишвар ба шумо беҳтарини ҳолҳоро дастрас мекунам, то ки шумо ҳам ҳамхелин боғҳоро обод кунед бо истифода аз оби қатрагӣ. ҳатман чӣ дар кӯҳу биёбон, чӣ дар даштҳо бошад, чӣ дар ҳаминҷа оби ҷӯйборӣ бисёр аст. як ҷӯйбор об рафтааст, лекин қатрагӣ мондагӣ, чунки ҳамин одам медонад ки оби қатрагӣ фоидааш 10-20 мартиба зиёд аст аз оби маъмулӣ. ҳамҷоёрони азиз, дар паноҳи худо бошед. худо нигаҳбони шумо бошад.